ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва пеш аз оғози навор мехоҳам миннатдории худро ба ҳар яки шумо барои дастгириҳоятон расонам. Дӯстон, ман дастгирии шуморо мебинам ва сахт эҳтиром мекунам ва албатта ки миннатдории худро ба ҳар яки шумо мерасонам. дастгирии шумо пешравии мо ва акнун боша бо иҷозати шумо наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз хабари на он қадар хуб. имрӯз хабар баромад ки чемпиони пешинаи UFC, яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни 61 килограмми ҷаҳон TJ Dillashaw карьераи касбии худро ба анҷом расонд. Ои Дичи сомонаи машҳури варзиши ESPN хабар дод. аз рӯи суханҳои онҳо, Dillashaw пеш аз муҳориба бо Стерлинг осеби китф дошт ва баъди муҳориба китфи худро ҷарроҳӣ кардааст ва барои худро барқарор кардан ба ӯ вақти зиёд дар кор мешавад. аз ҳамин сабаб Dillashaw ба UFC хабар додааст ки карьераи худро ба анҷом мерасонад ва ташкилот ӯро аз рейтинги худ хориҷ карданд. мо боша ба чемпион саломатӣ хоҳонем ва барои чунин карьераи зебо ва дурахшон, барои чунин муҳорибаҳои шавқовар ба ӯ ташаккур мегӯем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон TJ гап занен. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян дар муҳорибаи чемпиони вазни худ Ислам Махачев зидди Александр Волконовский прогнози худро дод. аз лаҳзаи муҳорибаи мо Ислам сахт тағйир ёфтааст ва таҷрибаи ӯ зиёдтар шудааст. акнун ӯ соҳиби камарбанд аст, ӯ чемпион аст. аммо бошум бояд ки боз якчанд ғалабаи дигар ба даст биёрам, то ин ки бо ӯ вохӯрам. умедворам ки баъди 1.5 сол ман соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавам. алан оиди муҳорибаи ӯ зидди Волконовский боша, пас ман фикр мекунам ки Алекс ба Ислам муҳорибаи вазнин медиҳад, чунки Волконовский дар стойка ҷангида метонад, гӯштин мегирад. ӯ ҷангвари сахт ва пуртоқат аст ва ӯ тобоварии хуб ва таҷрибаи хеле калон дорад. барои Ислам ин визифи калон аст, аммо ман фикр мекунам ки Махачев дар ин муҳориба ғолиб мешавад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки Арман Царукян дар дебюти худ дар ташкилоти UFC бо Ислам Махачев вохӯрда буд ва ба Ислам муҳорибаи вазнин дода буд. аз ҳамон вақт то ин дам ҳардуи ҷангваро хеле сахт тағйир ёфтанд ва реванши онҳо хеле шавқовар мешавад агар ки баргузор гардад. аммо Исламро дар пеш муҳориба зидди Волконовский интизор аст. Арманро боша аллакай шаби 18 декабр муҳориба зидди Дамир Исмагулов интизор аст. дӯстон, худи шумо реванши Ислам Махачев ва Арман Царукянро дидан мехостен ё не? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чанд соат пеш хабар баромад ки яке аз ҷанговарони беҳтарини ҷаҳон Дастин Порье бемор шудааст ва ӯро бо бемории стафилокок, як намуди вирус, ба беморхона бурданд. худи Дастин ин чизро таздиқ карда дар саҳифаи иҷтимоии худ навишт ки 2 рӯз аст ки дар бемористон бо бемории стафилокок қарор дорад ва ин беморӣ ҷиддӣ шуда истодааст. ҳамчунин журналисти машҳури ESPN Бред Акамото хабар дод ки ин вирус ҷиддӣ шуда истодааст ки 24 соати охир ҳатто доруҳо ба Дастин Порье кӯмак карда натавониста истодаанд. Бред Акамото мегӯяд ки айни замон табибон бо хуни Дастин Порье кор карда истодаанд ва имрӯз бояд ки онҳо ягон ҷавоби аниқ диҳанд, навиштааст Акамото. ва дӯстон, ин хабари хеле нохуб аст ва умедвор мешавем ки ҳамааш хуб мешавад ва Дастин Порьеро мо боз дар қафас мебинем. ба бриллиант боша, саломатӣ хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.